ассалому алайкум. Номи ман Муҳаммад Фирӯз. саволи маро аксар вақт номусалмонон мепурсанд. яке аз шиносони ман агностик аст ки ба ҳеҷ ягон дин эътиқод надорад. боре ӯ аз ман пурсид ки аллоҳро кӣ офаридааст? агар аллоҳ моро офаридааст, пас худи ӯро кӣ офаридааст? ман ба ӯ чӣ хел посух диҳам? бародарам савол дод ки атеисти номусалмоне ба ӯ савол додааст ки худоро кӣ офаридааст? ҷавоб ин аст ки фарз кардем рафиқи ман ҷон ном дорад. ӯ ба ман мегӯяд ки бародари ӯ Ҷек дар беморхона бистарӣ шуд. ҷон ба ман гуфт ки бародари ман Ҷек дар беморхона бистарӣ шуд. ӯ фарзанд таваллуд кард. оё фарзанд духтар буд ё писар? духтар ё писар? метавонед бигӯед? На. шумо намедонед? духтар ё писар? чӣ хел мард метавонад фарзанд таваллуд кунад? Ҷек бародари ҷон аст. ӯ дар беморхона бистарӣ шуд ва ӯ фарзанд таваллуд кард. писар аст ё духтар? савол ғайримантиқист. мард наметавонад фарзанд таваллуд кунад. ба ҳамин монанд таърифи худои ҳақиқӣ Аллоҳ ин халқ нашудааст. аз ин рӯ суол оиди он ки худоро кӣ офарид ғайримантиқист. ҳар вақте ки онҳо бигӯянд ки фалон ва фалон худоро офаридааст, пас ӯ худо ҳисобида намешавад. ҳеҷ чиз монанди ӯ нест. пас таърифи худо ӯ офарида нашудааст. суоле ки худоро кӣ офаридааст ғайримантиқӣ мебошад. ҳар вақте ки онҳо гӯянд ки худоро касе офаридааст, он худо буда наметавонад. худо аз рӯи таъриф халқ нашудааст. ӯ ҳамаро офаридааст мисли он ки моро. мо аз ӯ вобаста ҳастем. ӯ аз касе вобаста нест. барои чӣ гуна? бовар кунонидани атеист? метавонед навори маро бо номи Қуръон сухани худо аст тамошо кунед ки ин ҷавобро медиҳад. ва инчунин чӣ хел атеистро ба ҳақиқати ислом бовар кунонидан? оё Қуръон сухани худо аст ва чӣ хел атеистро қоил гардонем? муфассалтар гуфта шудааст. аз он чӣ розиятон додем, дар роҳи Аллоҳ садақа кунед, пеш аз он ки яке аз шуморо марг фаро расад ва бигӯяд: эй парвардигори ман, чаро марги маро андаке ба дертар наяндохтӣ то садақа диҳам ва аз шоистагон бошам.